салом дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед, саломат ҳастед. Худоро шукр ки моям нағз гаштем. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям ба канали мо. Раҳмат барои дастгириятон. ба идҳои гузашта ҳамаи шуморо табрик мекунам. худованд куҷое бошед, саломат бошед. иди мо давом дорад. гарда ки мо имрӯз ҳамшаҳриҳои худамро аз ёвониёро дар ҳамин шаҳр зиндагӣ мекунанд. хона файро кардам. як дастархони хоксорно тайёр кардам. ман айвайҳо чанд сол бештар дар ин шаҳр зиндагӣ мекунам. хостам ки хӯрокҳои татарӣ тайёр кунам. имрӯз дастархони мо татарская кухня мешавад. хеле шуд. намедонам маъқул мешавад намешавад. меҳмонҳоро ждат дорем. насиб бошад ҳозир мегӯям. то охири видео ҳамроҳи мо бошед. раҳмати калон барои дастгириятон. куҷое бошед, саломат бошед. худо ҳофиз. меҳмонҳо аёвон рӯатонро гирифтасан. ёвони ягон чӣ кавзни ана духтари ёвони чӣ кор кард? вай чӣ гапай? Тема, марте, шонерте, тема, тем. Хабибчик. Хабибчик. Эй. Teyze abi, temde, te, ruy kur, anamcım, uşamgi, ruy kurça, ana vaşamgi, bugi. Ucunu monoxi? İcim, mon amcım. Ruy kurpçudu mon. Ruy çida dastarxonda. Mon. Kahvaltı.
Narzullo? Evet. Çay var. Çay dırıvayda. Çay. Çay bebeğim. İskam. Çay. Çay mı canım? برداشت کردی خدا میتونه دیگه تیلا داره درش حبیب جان یاد Coştum ondan arkamda. Fıktınız. Bu da yangajdı. Yangajdı. Marate. Marate. Ola yok. Miau. İş sak, iş pişak. Şey? Habib. Habibcik. Habib. ما везем алаем когда просто. Küçük mu di? Ne kaldı? Oy این بچه کتاب بخون دفتر کنشی رفته بریم خونه ساعت چند شد